дуруд шунавандагони азиз, тозатарин матолиби ин соатаи тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед ва соат ҳоло дар Москав 13. имрӯз 4 июни 2020 сол. рӯзномаи Ревинские известия дар саҳифаи интернетии худ санаи 3 июни соли ҷорӣ навиштааст, ки ду донишҷӯи донишгоҳи давлатии агротехнологии шаҳри Рязани Русия, ки шаҳрвандони Тоҷикистон мебошанд, ба коронавирус гирифтор шуда бистарии беморхона гардиданд. ҳамчунин дар хабари ин нашрия гуфта мешавад, ки 12 донишҷӯи дигар бо бемориҳои роҳҳои шадиди нафас муайян гардиданд, ки таҳти назорати табибон қарор доранд. рӯзномаи Ревинские известия аз қавли Алберт Рябов, муовини ректори донишгоҳи давлатии агротехнологии Рязани Русия менависад, ки ду донишҷӯ шаҳрвандони Тоҷикистон дар беморхона бистарӣ шуданд. ташхисҳои онҳо барои коронавирус мусбат баромад. ҳар ду худро мӯътадил ҳис мекунанд, ягон нишонаҳои бемориро дар худ надоштанд. ҷаҳати дақиқсозии хабари мазкур бо раиси ҷамъияти тоҷикони вилояти Рязани Федератсияи Русия Ҳасан Шамсиев тамоси телефонӣ гирифтем, ки мавсуф низ оиди ҳолати мазкур изҳори бехабарӣ кард. аммо Ҳасан Шамсиев баъди тамос гирифтан бо Ирина Федоскина, муовини ректор оид ба корҳои тарбиявии донишгоҳи давлатии агротехнологии Рязани Русия, ба радиои муҳоҷир иттилоъ дод, ки хабари нашр шуда дар сомонаи Ревинские известия носаҳеҳ ва пурра ғалат мебошад, чунки вазъи донишҷӯёни тоҷик хуб аст ва ҳамчунон дар донишгоҳи давлатии агротехнологии Рязани Русия муовини ректор бо ному насаби Алберт Рябов умуман вуҷуд надорад. ёдовар мешавем, ки хабаргузории Азия Плюс низ бо истинод ба Ревинские известия хабари мазкурро дар сомонаи хабариаш ҷой додааст. ман ҳамин ҳоло бо роҳбарияти донишгоҳ, хусусан бо муовини ректор оид ба корҳои тарбиявӣ Ирина Федоскина тамоси телефонӣ гирифтам. Ирина Вадимовна аз нашри чунин хабар дар сомонаи Ревинские известия изҳори бехабарӣ кард ва ҷой доштани ҳолатҳои гирифторӣ ба коронавирусро дар байни донишҷӯёни хориҷӣ, хусусан донишҷӯёни тоҷик ба пуррагӣ рад кард. бар замми ин чанде аз донишҷӯёни фаъоли тоҷик низ ҷой доштани чунин ҳолатҳоро дар миёни донишҷӯёни тоҷик дурӯғ хонданд. иброз дошт раиси ҷамъияти тоҷикони вилояти Рязани Федератсияи Русия Ҳасан Шамсиев. раҳбарияти ҷамъияти тоҷикони вилояти Рязани Русия таъкид доштанд, ки ҷамъият бо ҳамватанони бурунмарзӣ, хусусан бо донишҷӯён ҳамкории зишт дорад ва дар ҳама ҳолат аз вазъи онҳо бохабар ҳастанд. аз Русия ба Тоҷикистон меравем. ситоди ҷумҳуриявии мубориза бо вируси COVID-19 ба аҳолии Тоҷикистон як муроҷиатномаи расмӣ ирсол кардааст, ки матни он дар сомонаи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар нашр шудааст. ҳамчунин ба аҳолии ҷумҳурӣ иттилоъ дода шудааст, ки авҷи дуввуми ин беморӣ дар аксар кишварҳои минтақа ва ҷаҳон ба қайд гирифта шуда истодааст. ҳамин тавр риоя накардани чораҳои муқарраршуда ҳамеша зиёдшавии ҳодисаҳои коронавирусро ба миён меорад. бо назардошти ин, ситоди ҷумҳуриявии мубориза бо вируси COVID-19 дар Тоҷикистон аз тамоми шаҳрвандони кишвар даъват мекунад, ки қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятиро риоя кунанд, дар воситаҳои нақлиёт ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ ниқобҳои муҳофизатӣ пӯшанд ва масофаи 1.5 то 2 метрро қатъиян риоя кунанд, гуфта мешавад дар муроҷиатнома. инчунин аз аҳолии Тоҷикистон даъват карда шудааст, ки аз минтақаҳои зисти худ безарурат ба сафар набароянд, дар ҳолати рафтан ба ҷое қоидаҳои санитариро ҳатман риоя кунанд. ситоди марказии ҷумҳуриявӣ бар зидди вируси COVID-19 аз ҳамаи шаҳрвандон даъват мекунад, ки то ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ дар кишвар аз баргузор кардани ҳама гуна чорабиниҳо, идҳо ва маросимҳои аъзодорӣ худдорӣ кунанд. ҳамчунин ҳушдор низ дода шудааст, ки дар сурати риоя накардани талабот ва қоидаҳо оид ба пешгирии паҳншавии вируси COVID-19 дар кишвар, нисбати онҳое ки ин талаботҳоро риоя намекунанд, чораҳои қонунӣ андешида мешаванд.
муҳимтарин таҳаввулоти ин сатҳаи тоҷикистону ҷаҳонро шумо мустақиман мешунавед ва ба русия бармегардем. назар мекунем ба вазъи оморӣ дар ин кишвар. дар давоми як рӯзи охир дар русия 8831 ҳолати нави гирифтор ба вируси covid-19 дар 85 минтақа ба қайд гирифта шудааст. аз ин 38.2%аш зуҳуроти клиникӣ ин бемориро надоштаанд. дар як рӯз 8666 нафар пурра шифо ёфтанд ва 169 бемор фавт кардааст. рӯзи панҷшанбе 4 июн дар ин бора аз ситоди федералӣ оид ба мубориза зидди коронавируси русия хабар доданд. дар Москав дар як рӯзи охир 1998 беморони сироятшуда ба коронавирусро ба қайд гирифтанд ки ин шумора дар шаҳри Санкт-Петербург ба 767 нафар мерасад. дар маҷмӯъ мувофиқи маълумотҳои санаи 4 июн дар 85 минтақаи русия 441108 ҳолати сироятшавӣ ба коронавирус ба қайд гирифта шудааст ки 5384 натиҷаи марговарро ба бор овардааст. 204623 нафар беморон бошанд то кунун шифо ёфтаанд. қаблан 1 июн раиси ҳукумати федератсияи русия Михаил Мишустин мутаъддил шудани вазъро бо коронавирус дар кишвараш эълон кард ва қайд кард ки дар тӯли як ҳафтаи охир афзоиши рӯзафзуни бемории коронавирус 2.3% кам гардидааст. чунин омор имкон дод ки 19 минтақаҳои федератсияи русия ба тадриҷан лағви маҳдудиятҳо дар заминаи вазъи эпидемиологиро роҳандозӣ кунанд. президенти русия Владимир Путин 26 май гуфта буд ки кишвараш сатҳи баландтарини сирояти коронавирусро гузаштааст. ғайр аз он раҳбари мақомоти Роспотребнадзори русия Анна Попова қайд дошта буд ки панҷшавӣ бо суръати коронавирус дар русия хотима ёфта истодааст. ба вуҷуди ин шаҳрвандон бояд қоидаҳои санитарӣ ва эпидемиологиро ҳатман риоя кунанд. як рӯз пеш муовини раиси ҳукумати русия бошад Дмитрий Черешнико ҳизҳор дошт ки 23 минтақа омодаанд ки марҳилаи аввали маҳдудиятҳоро бартараф созанд. шумо нашри ин соатаи хабарҳои рӯзро мустақиман мешунавед ва аз русия ба амрико меравем. назар мекунем ба вазъи ин минтақа. вазири дифои иёлоти муттаҳидаи амрико Марк Эспер зидди даъват кардани артиш барои пешгирии беш аз як ҳафтаинаи эътирозҳои оммавӣ дар кишвараш баромад кард. сабаби эътирозҳои сартосарӣ дар амрико марги як африқои табор бо номи Ҷорҷ Флойд гардид ки пас аз боздошт аз ҷониби пулис ба ҳалокат расид. президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп исрор кард ки артишро барои пароканда кардани тазоҳуркунандагон ва барқарор кардани тартибот истифода мебарад. вазири дифои амрико Марк Эспер таъкид кард ки дар соли 1807 амрико қонуне қабул кард ки президент қушунҳои амрикоро танҳо ҳамчун чораи охирин дар ҳолатҳои хатарнок ва пуртаъсир истифода карда метавонад. ҳоло бошад чунин вазъ вуҷуд надорад, гуфт роҳбари Пентагон. Марк Эспер мутмаин аст ки горди миллӣ як навъи махсуси қувваҳои мусаллаҳ аст ва ин нерӯи низомиро истифода намудан дар муқобили сокинон ӯ ғайриқонунӣ хонд. ихтилоф бо талаби Доналд Трамп бояд ба истифодаи артиш барои пешгирии тазоҳурот инчунин аз ҷониби якчанд роҳбарони ҳозира ва собиқи Пентагон низ эълон карда шуданд. эътирозҳои оммавӣ дар зиёда аз 130 шаҳрҳои бузурги иёлоти муттаҳидаи амрико ки аксар вақт бо тазоҳурот, сарусадоҳо ва дар ниҳоят ба бетартибиҳои оммавӣ мубаддал мегардад, аз 26 майи соли равон то кунун идома дорад. дар ҷараёни тазоҳуротҳо тибқи иттилои расмӣ ҳадди ақал 11 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. мақомоти 40 шаҳри амрико соати комендантӣ ҷорӣ карданд, аммо ин ҳам роҳи садди тазоҳургарон нагардид. дар Вашингтон низ вазъият мураккаб боқӣ мемонад. тазоҳургарон чанд рӯз аст ки Кохи сафедро иҳота карда хостори ба он ворид шуданро доранд, лекин дар баробари кормандони пулис, хадамоти амниятӣ ва муҳофизини президент инчунин 1500 сарбози горди миллӣ низ баҳри ҳимоя аз фурудшавии сокинони эътирозгар ба Кохи сафед ҷалб шуданд. кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва тартибот баҳри пешгирӣ аз воридшавии тазоҳуркунандагон ба Кохи сафед аз гази ашковар, тирҳои резинӣ, оби гарм ва дигар муҳимоти муҳофизатӣ истифода мебаранд. аммо болои ин ҳама сафи эътирозгарони оммавӣ дар амрико, хусусан дар атрофи Кохи сафед, то кунун кам нестанд.
و در آخر نشر خبری از امریکا برمیگردیم به آسیای مرکزی و نظر میکنیم به ازبکستان. پرزیدنت ازبکستان شوکت میرزیویف به وزارت‌های داخلدار کشورش دستور داد که به 235,000 اویله در حجم 104.7 میلیون دلار یا خود 1 تریلیون و 62 میلیارد سوم ازبکی کمک مقصدناک جهت رفع عاقبت‌های اقتصادی پاندمی از کرونا ویروس و به وضع اجتماعی اویله‌های نیازمند کمک کرده شوند. فرمان مذکور در یک نشست ویدیویی درباره مبارزه فقر در ازبکستان داده شد، خبر می‌دهد آژانس فرغانه. از این مبلغ 992 میلیارد سوم برای کمک به نیازمندان جدا کرده شده است که 70 میلیارد سوم دیگر در برابر این از فاند مهربانی و دستگیری نیز جدا می شود. و بانک مرکزی ازبکستان سپارش داده شده است که مشکلات کارخانه‌های دارای گردش ناکافی نقد و حسابها را معین کند و به آنها کمک رساند و از رئیسان ناحیه‌ها و شهرها تقاضای رویخط اویله‌های نیازمند و نقشه رفع کمبزاعتی طلب کرده شده است. پس از سبک کردن چاره‌های کرانتینی بیش از 17,000 کارخانه‌های صنعتی و 10,000 کارخانه‌های ساختمانی به فعالیت در ازبکستان شروع کردند، اما در اکثر آنها گردش پول نقد نسبت به دوره پیش از جاری شدن نظام کرانتینی را 3 مرتبه از دست دادند. در ازبکستان بر اثر پاندمی شماره بیکاران افزایش یافته، درآمد اقتصادی قریب به 450,000 اویله کم شده است. جنبش مهربانی و دستگیری رویخطها را برای دستگیری اویله‌های کمبزاعت ترتیب داده است. تقریبا 540,000 اویله به مبلغ 307 میلیارد سوم یا خود 3.2 میلیون دلار کمک دریافت خواهند کرد. در سال 2020 ازبکستان توسط تطبیق 75,000 لایحه‌های منطقوی در صنعت 145,000 نفر مردم کمبزاعت به کار دعوت کرده می شوند و 31,000 جایهای کاری مقصدناک با راه به دست آوردن 260 اقتدار بزرگ استحصالی به مبلغ تقریبا 11 میلیارد دلار به نقشه گرفته شده است. شنوندگان عزیز، شما طول بیش از 12 دقیقه تحولات مهمترین تاجیکستان و جهان را مستقیما روی موج رادیوی موجر شنیدید و در نشرهای بعدی شما را با خبرهای دیگر آشنا خواهیم ساخت. سلامت باشید.